шумораи тоҷикистонионе ки шаҳрвандии русияро дарёфт мекунанд мудовим рӯ ба афзоиш аст. тибқи иттилои вазорати корҳои дохилии русия танҳо дар 3 моҳи аввали соли 2022 бештар аз 33 000 нафар тоҷикистониён шаҳрвандии ин кишварро дарёфт карданд. ба дунболи ҷанги русия дар Украина мақомоти ин кишвар хабар доданд ки дарёфти шаҳрвандии русия барои хориҷиёнро то андозае осон карда барои қишре аз хориҷиён имтиёз ҳам пешниҳод карданд. Маҳди Собир низ аз шумори дарёфт кардагони шаҳрвандии русия аст. Шахсан ман ба воситаи муҳоҷират гирифтам. Дар шаҳри Душанбе як шуъбаи хадамоти муҳоҷирати Русия фаъолият мекунад. Ана ба ҳамон ҷо муроҷиат мекунед. Шуморо ҳамчун мутахассис мегиранд, ба рӯйхати муҳоҷирон дохил мекунанд ва шумо метавонед ки дар муддати муайяншуда ба Россия биёед. ба қавли Маҳди Собир роҳи дигари дарёфти шаҳрвандии русия он аст ки агар ягон узви хонавода шаҳрвандии русияро дошта бошад ба аъзои дигари хонавода роҳи дарёфти онро ҳамвор мекунад. аммо талоши на ҳама тоҷикистониён барои дарёфти шаҳрвандии русия муваффақ аст. талош кардему нашид. Спорида буда ҳуҷҷатот? Камтар не наспоридем, қоғаз тайёр кардему чӣ нашид. Агар бошад хубтар осонтар мешавад. Мақсад барои кор кардан, барои чӣ кардан осон аст. Мехоҳам бигам чӣ канам? Масалан, талош карда будед ягон бор? Не мекунам, бароям бекорӣ доштани шаҳрвандӣ ягон бартарӣ дорад дар афидан Россия кор кардан? бале, барои муҳоҷирони тоҷик доштанаш хеле осон мешавад. Мисол барои патент, барои ҷойи кор. намехоҳам шаҳрвандии Россия шудан. инҷа ба падару модаромон, акау додар, ҳама барои ҳамин. коршиносон бар инанд ки шаҳрвандии русияро ба даст овардани тоҷикистон паҳлӯҳои мусбат ва манфӣ дорад. паҳлӯи мусбат ва ягонаи ин раванд барои тоҷикистон фиристодани пул ба хонаводаҳо ва беҳтар кардани шароити зиндагиашон аст. аммо паҳлӯҳои манфии он бештар аст. он меҳнате ки тоҷикистон барои инҳо барои парвариши инҳо кардааст, натиҷаша ҳосили ин меҳната дигар кишвар мебинанд, онҳо дигар кишварро обод мекунанд. ба қавли Қодиров, ҳарчанд пас аз ҷанг дар Украина Русия наметавонад усули Украинаро бо Тоҷикистон, яъне баҳонаи ҳимояти шаҳрвандонаш истифода кунад. вале ба хотири обод кардани кишвари аз ҷанг муфлис шудааш, Русия ба хориҷиёни бештар шаҳрвандӣ медиҳад ва аз онҳо истифода мекунад. тибқи иттилои вазорати корҳои дохилии Русия, соли гузаштаи 2021 бештар аз 100 000 тоҷикистониён шаҳрвандии Русияро дарёфт карданд. дар феҳристи кишварҳое ки шаҳрвандии бештари Русияро ба даст меоранд, Тоҷикистон пас аз Украина дар мақоми дуввум қарор дорад.